ва духтаракои хушрӯ нигоҳ кунем 20 сомон бовар кардем я намуд 35 сомоне ку бо оби сара намеқапам умуман барои гӯшои кӯдакотона шамо назадан беҳтарин полотенса барои саршона. ана ба дӯстони азиз медонем ёрам барои лялё ҳастай беҳад материалш хушрӯай дига ҷуда 80-90 сомон даҷа медонед чанд сомон шок цена 60 сомонаи сафед дорад. ани ранги розовичашам хушрӯ ани моделакшам хушрӯ ҳам барои духтарако ҳастай ҳам барои бачаако ҳастай. нашоти даставка маълумоти пурратар боз метавонед хичонанасам пледам нишонтиям дар рафтин навор ва дӯстони азиз пледдо ҳастай барои креслотон материалш хушрӯ беҳад зура чизи шута истифода мекард иду дона монда будай касе успед ки насиби касе боша дурӯғ нагӯ 150 сомон ва духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед пледдое ки да ҳама ҷо 350 сомон даҷа 150 сомон будай шоки шок бовар кунед. Ви духтаро бо як гапи дига дуташ 150 сомон будай ман фикр кардам ҳамроҳ як донаша 150 сомон тем боли туркиш ами сердечкои навор кардам 400 сомон буд айни ҳол супер акция 250 сомон пахтаи тоза турки тоза духтарако касе дар риск шуда боша кам мондаге бидурен закасне сердечкаи сур сери ва ранги бонем хеле сирх дига намуд-таракш хайҷаду намудай. ба дӯстони азиз неёрам медонед на 650 навор доштем айни ҳол аксияи грандиозни хати ҳамагӣ 450 сомон. нашоти даставка маълумоти пурратар сайтшона атметид мекунам ватсапшона мемонам метавонем бидурен заказ кунем. духтаро ай идои корам навор доштем 350 сомон аст арзонаи материалш хушрӯ стирка карда мешавад машинкада шута мешавад 280 сомонай хулас дувои кашайна ранги сери светили сери тёмни ана 250 сомонӣ медодад ду дона мондагия духтаро. духтаракои хушрӯ ҳар рӯз пастилакои эксклюзив мепурсиден ина мувофиқи талаби шумо ба навор мегирем нархошона бугум ранги баъзе ҷойҳо 1000 сомоне 700 сомон ҳозир расветкош бисёрай дизайнош ҳар хеле нишон мечим каседа ани вариантҳои гулдор махулай гулдор агар бегул форад камгул яъне духтарако скромнитарш ани вариантҳо ҳастай бовар кунед ман шахсан худмам навор доштам медонед 1000 сомон буд айни ҳол 700 сомон супер аксияи тобистона ҳай касе дар кораи марҳамат нашоти даставка маълумоти пурратар метавонем бо худшон нарисед борошон реально хушрӯ ҳамаш гуфти гапо борои бренд борои фирмени эксклюзив марҳамат сайти худшонам атметид мекунам бидурен подписатсия кунед. хулас нашоти даставка маълумоти пурратар марҳамат карда нарисед рақамон дар рӯи экран и пастело бовар кунед духтаро чизи шута истифода мекардаган умуман ягон чӣ намешавад гуфти гапо 100% ба гарантияш. дӯстони азиз нигоҳ кунед чӣ чизакои хушрӯи гуфти гапо бренди фирмени оригинал эксклюзив пастелакотон ёфтум духтарако полотенсои зуртон ёфтум чизе ки ами оригинала чизи хушрӯяку мепурсиден ина духтаракои хушрӯ бидурен заказ кунен ки тамом мешавад. ҳозир ман нарх навошонам мегӯм анами вариантҳоро ман худам пештар навор доштам ҳаматон дидагин медонем ки 280 ё 290 сомон буд айни ҳол 180 сомон расветкош қатъияй баъд дӯстони азиз анака нигоҳ кунем бренди караҷона ҳама медонанд бренди ҷаҳонияй ман худам ҳамира 650 сомон харидам айни ҳол шоки шок 600 сомон. халачи махировкаи занонаву мардона будута полотенса дорад собун дорад қатъиш дӯстони азиз ҳамагӣ бо нархи 550 сомон бешухӣ духтаракои хушрӯ дидена чизе ки 700-800 сомон да дига ҷо мефурӯшанд и онлайн магазинда ҳамагӣ 550 сомон. ана и полотенсоям гуфти гапо бори бренда сифатшон беҳад хушрӯи турки тоза ҳай чизи хушрӯ сериалу хушрӯ хушрӯвӣ бо дигара барои падаркабариям варианти зурайс варианти спрейдор ҳастай. нашоти даставка дӯстони азиз маълумоти пурратар марҳамат карда худшон нависед ин 4 та чиз дора хулоса сета полотенса ва спрей ана касе сердечка назм ранги ман ин вариантакошам ҳастай духтаро шахс омада ҳамхай чизои бренди мефура каседа чизи хушрӯ дар корай бо нархи дастрас имина ҳамин сайфаро бешухӣ тавсия метим баъзе чизое ҳаст ки видео мекунам намегум подписатсия кунед намегум ки сахт тавсия метим барое ки нархошон қиматай айҷа нарх арзонае сифатам беҳад хушрӯай марҳамат. бозам бренди Victoria's Secret духи мардона нигоҳ кунед дӯстони азиз собун дорад духи дорад лосьон дорад нархаш бовар кунед серьёзно аз дигар ҷойҳо ба кулагӣ фарқ мекунад. ана дӯстони азиз инам ҳама медонад духича ҳай духи қатъи лосьон 250 сомон бовар карден ё накарден ин духтаракои хушрӯ занона ҳай барои падмишки дӯстони азиз нигоҳ кунед мардона занона риксонотон ёфтам
арақкунитона гум мекуна, запха полни ба кулагӣ даф мекуна. Нархш дигар ҷуда 150 сомон. Ин духтарак да бошад ҳамагӣ бо нархи 100 сомон. Нигоҳ кунед дӯстони азиз, анаиш бошад мардонаҳай бушам беҳад хушрӯай. Ҳам бӯй хушрӯтари вадон хулоса лечебняй. Ҳам бӯй хушрӯ дора, ҳам касалиёро дур мекуна, арақкунӣ кам мешавад, бӯи таф гум мешавад. Короче, як бор гирифтем, дуюмбора ҳатман бо заказ мекунем. Духтаро духиёи Tommy Hilfiger ҳам бренди зурай. Иҷа ай чанд грамма сар мешавад гуфтем? Аз 50 миллиграмма сар мешавад то 200 миллиграмма доран. Нархш аз дигар ҷойҳо ба кулагӣ фарқ мекунад. Бё нархи мегӯем 350 сомон. Буш просто бомба. Я маҳаллара бу мегирона, бовар кунед духтарако. Хай духияшон ам наличи ҳастай бренди Victoria's Secret чанд намудо шаyd дӯстони азиз. Хай саҳифашон мемонам бо маълумоти пурратар айхичон гирен. Нашоти даставкаву маълумоти чуноне ки гуфтам пурра айхичон мегирен. Бо ғайри ин чи хабурои хушрӯ бисёр дорам. Нависеншон шумо да адени сурат мепартен, нархномаро ба пуррагӣ шумо да гап мезананд. Дӯстони азиз, бисёритон парфюмҳои оригинал мепурсиден, брендҳои Victoria's Secret, ин брендҳое ки дар инҷа дидесед, ҳаматон медонен ки гуфти гапо дар шарқ қариб ёфтанаш қиндай. Ва ба ин нархҳое ки дар инҷа додестан, хеле нархҳо бовар кунед дар ягон ҷо нестай. Бовар кунед духтаро. Ман нархҳошонро фаҳмида баробар ҳайрон шудам. Духиёи оригинал, ана спрейҳои американкаи оригинал дӯстони азиз. Ҳозир бо ман шуморо дона нишон метиҳам. Нашоти даставка, маълумоти пурратар метавонем бо худшон донависед. Дӯстони азиз, ина бинем падарични вариант беҳтарин чиз гуфти гапо духчаи ҳама намуди бош астай. Медонен дигар духтаро ана ми чиз да дигар ҷо ганда қимата. Иҷа да нарх шокай. Да дигар ҷо 1500 сомон, да иҷа 800 сомон, 6 намуд бӯи духиёи оригинал. Ҳама фирмени бренди Victoria's Secret. Холас духиёи бренди Victoria's Secret американский. Дӯстони азиз, бренди дарига ҳама медонад. Ҳама комплектш ҳаста дӯстони азиз, спрей, духи, лосьон бо дона ҳам доранд духтарако. Духи тоқа хоҳен, духи тоқа, спрей холи хоҳен, спрей холи, лосьони холи хоҳен, лосьони холи, ҳама намудиш ҳастад. Дӯстони азиз, чуноне ки гуфтам, нархшон аз дигар ҷойҳо ба кулагӣ фарқ мекунанд. Анаки духтаракои хушрӯ гузаштем ба қисми мо занону бонувон. Анами комплекта ҳама мекобад. Духтарако, ина скрабш ҳастай, лосьонаш ҳастай, гел диля душа ҳастай, спрейш ҳастай. 4 та чиз дорад. Тоза бренди Victoria's Secret американкаи оригиналай. Нархша бугум 800 500 сомон аз ҳаросимагӣ накунен. 500 сомон и уже шок ценай, бешӯхӣ бовар кунен. Духиё аз 500 сомон то 1200 сомона. Дар асл и духиё дар дигар ҷо 800 сомон сар мешавад то 1800 сомона. Чуноне ки гуфтам, нархи навои и духтарак аз дигар ҷойҳо ба кулагиву кулагӣ фарқ мекунад. Ҳама оригиналан. Дешовка нест, дуюм сорт, сеюм сорт, чорум сорт нест духтарако. Ва духтаракои хушрӯ, ин ҳама духиёи бренди ама худам дар инҷа дидам ки и қарзондай. Шумо да тавсия метем, касе да чизи хушрӯ дар корай, нархш назар ба дигар ҷо дастрастар, метавонем дурен заказ кунед. Спрейҳои хушрӯ духтарако чанд намуд дора. Ҳам ба блеск дорад, ҳам ба блеск. Ира бинед духтарако, инеш чанд сомон боша? Нархша мегем мира. 220 сомон бешӯхӣ. 300 сомон ана дигар ҷода ҳаматон медонед. Ина блеск дорш ҳаст духтарако, инаш чи? Инам 220. 220 сомон. Шок цадам, буш беҳад хушрӯ, бо буш стойка. Иш комплект бошад? Не, ина ҷуда. Бовар кардем ки ина 220 сомон. Нигоҳ кунед, 450 сомон духича, иҷода 300 сомон гуфтем? 300 сомон, 299 сомон ясм дига ман арзон кардам. Ва духтаракои хушрӯ нигоҳ кунед. Анами полотенсара ман худам ай 400 сомон зиёд дар ягон ҷо кам зиёд надидагим. Иҷода медонед чанд сомон? Дар дигар ҷоҳо 400 сомон, 280 сомон 12 дона дорад, 3 та расветка дорад. Материали беҳад хушрӯ, равғанқаб нест, доғқаб нест, хем мешӯешон. Инем айнои бавия тавсия метем ба айнаи бави шӯен ку доға умуман намемонад. Ростига дар чашми ман беҳад арзона, дигар ҷода гареми қиматай. Баъд дӯстони азиз, дастархонҳои туркӣ касе ки мепурсид, ҳама намудиш ҳастай, беҳад бо нархҳои дастрас ва размеро чи размер ки шумо дар корай ҳастай. Ай 2 то 4 метра дастархонҳо ҳастанд. Иё ҳамаш духтарако хушрӯ дастархонҳои эксклюзиван, гуфти гапо бренди, бора фирмини тоза туркӣ. Ама баъд духтарако хушрӯ медонед чи? Анаи полотенсачо барои арӯсако варианти зури бадай. Ҳозир ами арӯсако ҳамаш ай вариантако гирифтесан. Расветкош қатия ира бинед духтарако. Дигар ҷода медонед 500-600 сомон мефурӯшам мазза када. 250 сомон даиҷа. Дастархонҳо расветкош ҳаст, нашоти доставка, маълумоти пурратар бо метавонед худшон нависед, сурат мепартен, заказ қабул мекунанд, доставкам равон мекунанд. Не полотенсо барои кухня вариантай.